ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти Ҷей. имрӯз 29 июли соли 2023 ва пешкаши шумо 9 хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. Квартираи фурӯшӣ бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 250 000 сомонӣ. Инчунин дӯстони азиз, хонаҳое ки ба кредитам харидашон мешавад дар имрӯза навормон ҳастанд. Хонаҳои рақами 2 мебошанд. Дар он ҷо ду хонага бо нархҳои 175, 185 ва 200 000 сомонӣ ва се хонагаҳо бо нархҳои 240 ва 260 000 сомонӣ. Инчунин дӯстони азиз, дар имрӯза навормон 4 хонага бо нархи 250 000 сомонӣ, ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бо нархи 350 000 сомонӣ ва ҳавлии дошчонагае ки таъмираш хуб аст бо нархи 470 000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе. Замини фурӯшӣ дар Федератсияи Россия бо нархи 700 000 рубл, яъне 83 860 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб ва се хонага дар 65 микрорайони шаҳри Душанбе, ду хонага дар 112 микрорайони шаҳри Душанбе бо нархи 335 000 сомонӣ. хулас, хонаҳои хуб дар имрӯза навормон бениҳоят бисёр ҳастанд дӯстони азиз. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳен. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. бисёре бад гап намезанем, рафтем ҳар як хонаҳоро якта ба якта нишон медиҳем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Жили массив ҷойгир аст. як хонага мебошад бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар 6 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошёна иборат аст. хона чӣ хеле ки мебинед таъмир дорад ва нархаш ҳамагӣ 250 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Домти Ҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони гиромӣ. марҳамат. хонаҳои фурӯшӣ ки кредитам метиҳаншон дӯстони азиз, бо диққат гӯш кунед, ҳозир ҳамаашро мефаҳмонем. хонаҳои фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ ҷойгир ҳастанд. гардиши фабрика коллеҷ наздикии коллеҷда ҷойгир аст. на он қадар дур аз мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе. бино новостройка аз 6 ошёна иборат буда, айни замон корҳои сохтмонӣ дар 4 ошёна қарор доранд. вариантҳо чӣ гуна ҳастанд? ду хонага бо масоҳатҳои 48 ва 52 метри квадратӣ ва се хонага бо масоҳати 68 метри квадратӣ. нархош ду хонага 175 000, 185 000 ва 200 000 сомонӣ. се хонага бошад 240 000 ва 260 000 сомонӣ мебошад. ҳуҷҷато 100%. об, свет, канализатсия шаҳрӣ мегӯяд соҳиби хона. сохтмон баъд аз 5 моҳ ба анҷом мерасад. дари главни шкату трезоҳоша часпонда меспорем. пешпардохт ай 100 000 сомонӣ боло қабул мекунем. боқимонда маблағ дар давоми сохтмон супорида мешавад дӯстони азиз. яъне 100 000 сомониша пешпардохт мекунем, боқимонда маблағша дар муддати корҳои сохтмонӣ ҳар моҳ супоридан мегирем. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Домти Ҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз ва чӣ саволе ки доред ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. чорхонага бо нархи ҳамагӣ 250 000 сомонӣ дар шаҳри Роғон ҷойгир аст. хона бе таъмир, яъне бе ремонт мебошад. масоҳаташ 91,2 метри квадратӣ дар шаҳри Роғон ҷойгир аст. кӯчаи Норакиён 78/б, на он қадар дур аз геси Роғон дӯстони азиз. нархи хона бошад ҳамагӣ 250 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. хона дар 7 ошёна ҷойгир аст дар бинои советӣ. 4 хонага мебошад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳ Мансур ҷойгир аст.
хона қарор дорад дар Аманал, боло шаҳр, айпеши бозорчаи Аманал, мешинӣ то хонара ба мошин 10 минута раҳ мегӯяд соҳиби хона. 5 сотиқ замин, 2 ошхонага бино мебошад. дар умум 5 дар хона дорад. дар якум ошхона ба пуррагӣ таъмир дорад. медарои зиндагӣ мекунӣ. об ҳаст ҳама вақта. дар дуюм ошхона бошад, шкатур дорад, трезао, хунож, задагӣ, ҳамаи дарош харидагӣ тайёрай. хона агар харидор бошанд, материал бисёр дорад. якум этаж, душ, ҳоҷатхона тайёрай. бо дар ҳавлӣ ҳоҷатхонаи септикӣ дорад. хулас беҳтарин хонаҳай. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. нархи ҳавлӣ бошад 350 000 сомонӣ. одамои харидор бошанд, бо гап мезанем. ҳуҷҷатош 100% гирди ҳавлӣ ба пуррагӣ маҳкам аст. боз дӯстони азиз, ягон маълумоти иловагӣ ба шумо агар дар кор бошад, ба рақамҳои соҳиби хона занг занед, пурсон шавед. 5 сотиқ замин, нархаш 350 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ Чимтепада ҷойгир аст. пеши пост 3 сотиқ замин, бинои 2 ошхонага мебошад. 5 дар хона, ошхона дорад, ванна дар дуюм ошхона, туалет яъне ҳоҷатхона дар даруни хона надорад. 220 метри квадратӣ мебошад. об ва барқ ҳаст, ҳуҷҷат дорад. нархи ҳавлӣ 470 000 сомонӣ, боз арзон мешавад ва бо квартира дар шаҳри Душанбе алиш мешавад. болои пул хона дар шаҳри Душанбе худаш дохил аст. дӯстони азиз, ноҳияи Фирдавсӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ҳавлӣ на он қадар дур аз раҳи Калон мебошад. ва дӯстони гиромӣ, адреси хона кадоме нафаҳмид, пости Чимтепа баъди бозори Корвон, дӯстони азиз, шоҳроҳи Душанбе бохтар мешавад. ба ҳамин шоҳроҳ мо вақте ки меравем, дарвозаи шаҳри Душанбе мешавад. баъди дарвоза пост аст. ман ҳамун постро пости Чимтепа мегӯянд. хона дар наздикии ман ҳамин пости Чимтепа ҷойгир аст. дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтем, на он қадар дур аз раҳи Калон. боз албатта ки чӣ саволе ки доред ё ин ки барои маълумоти бештар ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. замини фурӯшӣ дар Федератсияи Россия ҷойгир аст. Раменский район, Подмосковье мебошад. аймкад 53 километр, ай шаҳри Москва 50 километр то замина мебошад. дӯстони гиромӣ, нархаш 700 000 рубли русӣ боз савдо мешавад. 9,4 сотиқ замин мебошад, яъне хариб 9,5 сотиқ замин. рақами участка 86. ҳозир дӯстони азиз, як макети ҳамин минтақа мебурад. дар он ҷо метавонед ҳамин ҳавлия ёбен, аниқташ гӯем замина ёбен. рақамаш 86 мебошад. ман ҳамин макет, дӯстони азиз. алиш мешавад ба хонаҳои заминӣ дар наздикии Душанбе мебошад. дар гирди замин хонаҳо ҳастай. замини мо холияи дарахт дорад, мегӯяд соҳиби замин. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. WhatsApp доранд, дӯстони азиз. ҳуҷҷатош тайёрай, документҳои светшам ҳастай, мегӯяд соҳиби замин. рақамҳо барои тамос боз такрор мекунем. дар рӯи экран, дӯстони азиз. баъзеҳо хато карда ба мо занг мезананд. не, дӯстони гиромӣ, мо ҳамавақт рақамҳои соҳиби замино я хонаҳоя дар рӯи экран мемонем. дар таги нарх навистагиай ай Москва 50 километр, электричка наздикай, барқ дорад, Раменский район 700 000 рубл. марҳамат дӯстони азиз. ва тамошобинони гиромӣ, соҳиби замин боз хотиррасон мекунад ки мабодо агар телефона набардоштанд, пас дар WhatsApp-шон нависем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Чаманзор, қитъаи шашум. канечкаи маршрут пеши беморхона. 8 сотиқ замин, 3 дар хонаи тайёр дорад, боз 3 дар хонаи дигар ним тайёр, падвалдор, яъне дар умум 6 дар хона мебошад. боз 4 дар хонаи дигар падушкаш рехтагӣ. 140 адад дарахти мевадиҳанда ва бемева дорад. ҳоҷатхона, ҳаммом дорад, обаш як рӯз пас меояд. ҳавзи об, болааш сурфа кардагӣ. 10 000 ғишти пухта зиёдтар дар ҳавлӣ ҳаст. 1 дулан шебен, 1 камаз қум, 400 дона цементблок, 2 камаз санги калон ва нархи ҳавлӣ бошад 200 000 сомонӣ. боз арзон мешавад барои харидорҳои аниқ.
боз хотиррасон мекунем дӯстони азиз 10,000 ғишти пухта зиёдтар дар ҳаблӣ ҳаст. ҳамаи ҳамин чизҳои масъолаи сохтмонӣ ки мо гуфтем ҳамашон меистанд дӯстони азиз, яъне 10,000 ғишти пухта, 1 дулан шебен, 1 кам аз қум, 400 дона цемент блок, 2 кам аз санги калон ҳамашон меистад. нархи ҳавлӣ ҳамагӣ 200,000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби ҳавлӣ дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 9636 мебошанд. ватсап доранд, аз номи каналмон муроҷиат кунед дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 65 микрорайон ҷойгир аст. 4 чиз дар наздикии хона ҳаст, яъне бозори Саховат, бозори Корвон, анехтаражгоҳи Зебошка, маркази савдои Сиёмамол ва деҳқонбозори Гипразен дӯстони азиз. ҳамаи ҳамин чизҳо дар наздикии хона ҳаст, дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст ва дар назди бино якчандто мактаб, садик ҳамаашон ҳаст. сехонага 101 метри квадратӣ дар 9 мошина ҷойгир аст. хона таъмир дорад, таъмирашам хуб мебошад. нархаш $82,000 боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, ватсап доранд, аз номи каналмон муроҷиат кунед. ин хонаи мо сиёмкаи алоҳидаша дар каналмон дорем. ман ссилкаша дар комментарияи ҳамин видео мемонам. тавсиятон метиҳам дӯстони азиз, ҳатман дар омада тамошо кунед. бениҳоят хонаи хуб аст ва минтақашам беҳтарин аст. умедворам минтақаш ба шумо махкум мешавад. ман дар комментария ссилкаша мемонам. ҳатман баъде ки навора тамошо кардем, ба комментария фуред ва навори пурраи ҳамин хонаро тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 112 микрорайон ҷойгир аст. назди роҳ мебошад хона, духонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ. хона дар цоколни этаж ҷойгир аст. кадоме надонад, цоколни этаж ин таги якум шонаи бинои навастройка мебошад. полу подвал мегӯянд. барои чӣ подвали пурранебу полу подвал мегӯянд? чунки треза дорад дӯстони азиз. ин хонаҳо треза доранд, якчандта треза доранд. нархи ин хона 335,000 сомонӣ боз савдо мешавад. хона чӣ хеле ки мебинед таъмир дорад ва дар минтақаи хуб ҷойгир аст. 112 микрорайони шаҳри Душанбе, наздикии роҳ, ноҳияи Синои Душанбеда дохил аст. марҳамат дӯстони азиз, боз такрор мекунем, 335,000 сомонӣ боз савдо мешавад. ва ба ҳамин аҳвор монпа анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. боз хотиррасон мекунем, аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамои 97 1455 15 танҳо дар ватсап ё гимо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.